Сангинов Парвиз Анварович 5 марти 1988 соли таваллудуш сокини шаҳри пойтахт яъне Душанбе буда. 2 рӯз пеш аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ба муҳоҷирати меҳнатӣ омада аз дунё мегзара. Касоне ки ҳами инсона сураташ дар рӯи экран мондагиай, касоне ки мешиносен, касоне ки ягон хабари пуррае ки дорен, хоҳиш мекунам аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам дар номерои экрандида муроҷиат кунен ҳар чиз зудтар ки ҳами бародара соҳибдаракош пайдо шава ва ҳами бародара мо ба Тоҷикистон равона кунем. Аллоҳ ҳаматона ҷазои хайр диҳад. рӯзе ки дар сари ин бародармон омадай, Аллоҳи меҳрубон дар сари ягон бандаи мусалмон набиёра ки бародаро аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳами видеоро лайк бизанен ва ҳами видеоро ба ҳамаи сайтотон падилитса кунен ва касоне ки блогер ҳастен ҳами видеоро скачат кунен, монтаж кунен, чӣ коре ки мекунен дар шабакаотон ҳар чиз зудтар партоен то ки ҳами бародар соҳибдаракош пайдо шава. Аллоҳи меҳрубон ҳамаи мо шуморо дар ҳифзи паноҳош нигаҳ бидора. Худовандо ин ҷавоне ки аз ин дунё гузаштагиай аҳлу оилаша падару модарша сабри ҷамил ато кунад. Амин ё раббул оламин. Видеоро дуру дароз намекунем, ба ҳамин хотима мебахшем. Касоне ки ягон хабари 100% дора мақсад ҳами бародари моро мешиноса ва 100% мешиноса, илтимос мекунам занг бизанен. Беҳудаву баҳуда занг назанен бародаро, касоне ки хуб мешиносен ва баъдан занг бизанен тезтар насад соҳибдаракоша пайдо кунем, ҳамира ба ватан рӯй кунем. Худоёро нигаҳбонтон то видеои оянда.